نه اکا ورام قدم روز نم جاک بگیم نم چند خبچه توجیکی جام توجیکو بسیارم لوبوی سایتو دا پارت افتادم صورتو رو ما صورت گرفتم اکا هیچ کنار رفتم رفتم صورت گرفتم اکا. ассалому алайкум дӯстон, шаб бахайр. Бахши дертар видео мекунем бародаро. Илтимос, манам маҷбур мешам, мусалмонам, тоҷикам, ҳамин навороро мекунам, ба хотири манам роӣ мекунам, муроҷиат мекунам. Дӯстони азиз, сурати дидай соде фақат ҳамин қамора гуфтам фамилияша ки Ҳусейнов Фе, яъне Мелиса намуда хизматкор ҳозир ҳамин бача дар тарафи митишина дар ҳамо морг аст, дар каду морга ишам аниқ нестай. Рақамое мебинӣ, рақамои масъулан, ҳамо бачаое ки мақсад тоҷикои бечора ҷамъ гир кардиян, дар ҳамон территорияш ба мо бурмадан бачак да морга. И бача соҳибоша фақат ёфтан дар кор. Суратҳои асосиша битунед дар ҳамин телеграми ман будро бибинед бародаро, барое ки дар инстаграмонам удалитш мекунанд. Дар тарафи митишин я электричка задагиай, солиш таваллудш 2003. ҳамин қа информация дорем. хоҳиш мекунам видеоро максимально паҳн кунед, дастгирӣ кунед, соҳибош пайдо шаванд, ба хотире ки бараван биёванаш намедонанд аз гиҷоай ки ҳастай, чи ҳастай бача. аллоҳ раҳмату мағфират кунад ба аҳли байти сабр ҷамил. валлоҳи биллоҳи таолоҳи ба хотири худо, ба хотири миллат мекунам бародаро. манам 100 коро дорам, не ки меброянд, маҷбур мешавем то ҳамин соҳибоша биёвану чикор кунанд, ҷамъ мегирӣ кунанд, роиш кунанд. алҳамдулиллоҳ иҷа масъуло посолство чи ҳастааст, консулия ҳастай, аммо мутаассифона бо ба ҳама ҳамин нигаҳ накард, связ наметунанд, номрошо ёфта наметунанд, ё ки намефаҳманд. бо ба мо ҳаракат мекунем ки ба қадри имкон дар бари мардуми тоҷик бошем. аллоҳ нигаҳдор.